дар тоҷикистон барои бори аввал блогерҳо дар кумитаи андоз сабтином шуда ва аз даромади худ молиёт ё андоз пардохтанд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ 32 нафар аз блогерон дар мақомоти андоз сабтином шуда молиёт пардохтанд, вале теъдоди дигар пас аз дарёфти огоҳномаи мақомоти андоз фаъолияти блогерии худро расмӣ накардаанд. то ба имрӯз аз ҷониби мақомоти андоз зиёда аз 100 ба суроғи 120 адад чунин блогерон ҷиҳати ба қайдгирӣ аз қайди давлатӣ гузаштан огоҳномаҳо ирсол карда шудааст. мутаассифона на ҳамаи онҳо маърифати дурусти андозӣ дошта барои ба қайдгирӣ ба мақомоти андоз сари вақт муроҷиат менамоянд. вобаста ба ин мақомоти андоз ҷиҳати ба қайдгирии чунин субъектҳо чораҷӯӣ намуда истодааст дар дораи ваколатҳояш. ҳамаи 32 нафар блогероне ки дар мақомоти андоз сабтином шудаанд пас аз ҷарима фаъолияти худро сабтином кардаанд. мақомоти андоз даромади ҳамаи блогерон дар 6 моҳи ахирро ҳисоб кардааст. маблағи пардохти онҳо ба маротиб кам будааст. блогерон дар давраи ҳисоботӣ зиёда аз 18 миллион сомонӣ даромади умумӣ ба даст оварда, аз ҳисоби даромади ба даст оварда дар 6 моҳи соли 2022 ба маблағи зиёда аз 300 000 сомонӣ маблағҳо пардохт карданд. ахиран блогерони тоҷик шикоят мекунанд ки пас аз ҳамлаи Русия ба Украина ва баста шудани бисёре аз шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумлаи YouTube дар Русия, шумораи бинандаҳои блогҳояшон ба таври қобили мулоҳиза коҳиш ёфта, даромадашон ба маротиб кам шудааст. бархе аз онҳо ҳатто фаъолияти блогерияшонро қатъ карданд. ҳозир тибқи баҳогузории наве ки баъди ин таҳримҳо ҷорӣ шуд, вай ҳамагӣ кадом як миқдор цент кор мекунад. дар як моҳ мумкин $7 ҷамъ шавад, $6 ҷамъ шавад. ина куҷоша налог андоз мегирад. ҳозир ҳам хеле вазъият доранд. тамоми ҳамин блогерону истифодабарандагон ҳамин хеле вазъият доранд. шояд тамошоҳои калон тамошоҳои хеле зиёд, миллиону аз миллион зиёд ин дар шабакаҳое бошад ки мусиқӣ истифода мебаранд, чунки алоқамандону талабгорони мусиқӣ зиёд аст. аммо шабакаҳое ки мисли мо барнома таҳия мекунанд, ино надоранд. кумитаи андози тоҷикистон соли гузашта пас аз омӯзиши фаъолияти блогерҳо дар тоҷикистон як феҳрист тартиб дода ба блогерон то моҳи апрели соли 2021 фурсат дода буд то фаъолияти худро дар мақомоти андоз сабтином кунанд. шурӯъ аз аввали соли ҷорӣ теъдоде аз блогерон ба пардохти молиёт шурӯъ кардаанд.